дар Тоҷикистон тибқи оморҳои расмӣ беш аз 150 000 шахсони дорои маъюбият зиндагӣ мекунанд, ки бештари онҳо ҳангоми дастрасӣ ба таълиму кор ва хизматрасониҳои барқарорнамоии саломатӣ ба мушкилоти гуногун дучор мешаванд. аммо новобаста аз тамоми мушкилоти мавҷуда ҳастанд нафароне, ки ҳама заҳмату маҳорати худро барои беҳтар намудани зиндагиашон равона мекунанд. лутфулло мирзовалӣ сокини деҳаи ҳоити водии Рашт буда маъюбияти ҷисмонӣ дорад. муддати 1 соли охир ба парвариши замбури асал машғул аст, ки аз ин ҳисоб зиндагии худу хонаводаашро пеш мебарад. аз ин ширкати DVV International аз созмони занони маъюб иштирок бисёр миннатдор ҳастем, ки моро дастгирӣ карда дар чандин семинарҳо омӯзон ва соҳиби гранти бебозгашт барои мо дод, ки мо аз ин истифода бурда замбурпарвариро пешаи худ кардем. лутфулло яке аз 50 иштирокчии тренингҳо оид ба тиҷорати хурд мебошад, ки дар доираи лоиҳаи пешбурди тағйироти иҷтимоӣ ва омӯзиши касбии фарогир баргузор шуда буд. бояд қайд кард, ки ҳадафи тренингҳои тиҷорати хурд баланд бардоштани сатҳи зиндагии шахсони маъюбият дошта тавассути омӯзондани малакаҳои тиҷоратӣ ба онҳо буд. пас аз анҷоми тренинг ҳар як иштирокчии он имкон дошт, ки нақшаи кори худро навишта дар озмуни дарёфти грантҳо дар ҳаҷми то 3000 евро иштирок намояд. ҳамзамон иштирокчиён имкон доштанд аз тренерон ҳангоми татбиқи лоиҳаҳои худ маслиҳат бигиранд. дар натиҷаи озмуни мазкур тақрибан 30 дархост аз ҷониби шахсони дорои маъюбият ва ташкилотҳои марбут ба фаъолияту омӯзиши онҳо пешниҳод гардид, ки 17 таи он дастгирии молӣ ёфт. иштирокчии дигари лоиҳа Ситора Раҷабова низ баъд аз хатми бо муваффақияти курсҳои омӯзишӣ дар шаҳри Душанбе ба тиҷорати хурди худ оғоз намуд. Якта дугонам инҷа нишон дода омада. ҷет тренинг бисёр омадем. Тренинги малакаҳои тиҷоратида иштирок кардам. Ба дузандагӣ машғул ҳастам, ки зиндагимона пеш барем. оянда нақшаҳо ҳамин, ки мошинаҳои бисёр кардан дар кор, коргарои бисёр кардан дар кор. баъд духтаракҳои маъюба уҷада аз қишлоқ монда бояд биёрум нишонтиём. ман ташкил кардагим курси дузандагӣ ва фақат маъюбоя мегирам. созоям фарқ надорад, маъюбоя мегирам, ки вай кунен дузандагӣ кунен, сару форма дузанд барои худшона, барои мисол хонаводашона, барои як каса дар худшон дар корӣ. хаём ҳабибов, ки дар Панҷакент зиндагӣ мекунад, мегӯяд аз хурдӣ шавқи сохтани таҷҳизоти мебелиро дошт ва вақте аз модараш шунид, ки ташкилоти ҷамъиятии созмони занони маъюб иштирок ба шахсони маъюбият дошта кӯмак мекунад, аз пайи дарёфти маълумоти бештар шуд. ман асосан дар ин фаъолият дар сохтани мебел шавқи зиёд доштам. хушбахтона рӯзе модарам хона омаданд ва ба ман гуфтанд, ки ташкилоти иштирок як ташкилот будааст, ташкилоти иштирок барои маъюбон кӯмак менамояд. ба мо шавқовар шуд. ман хостам инро аз наздик пурра фаҳмам, ин чӣ гуна ташкилот, чӣ хел. ман ба назди ҳуқуқшинос Эсоева рафтем. он кас ба мо ҳамаи имкониятҳо, ҳамаи роҳҳоро нишон доданд. ташкилоти иштирок омаданд Панҷакент, семинар гузаронданд. тренерҳо семинари бизнеси худро шурӯъ намо гузаронданд. ба мо чӣ гуна навиштани лоиҳаро омӯхтанд. лоиҳа ман бо номи сохтани мебел буд. мо дар онҷо чанд нафар ҷавонон будем. мо ҳама нависондем, лоиҳаро пешкаш намудем. хушбахтона аз байни чанд нафар ҷавонон лоиҳаи ман қабул шуд, гузашт ва бар ман пешниҳод намуданд чунин асбобҳоро ва кори маро осон намуданд ва маро бар ҳамин роҳ равона карданд. хушбахтона ҳозир ман фаъолият дорам бо сохтани мебел. барои ба даст овардани натиҷаҳои муассир, яке аз чорабиниҳои дигари лоиҳаи пешбурди тағйироти иҷтимоӣ ва омӯзиши касбии фарогир омӯзондани ҷавонони маъюбият дошта аз рӯи ихтисосҳое буд, ки онҳо худро ҳамчун мутахассис нишон дода тавонанд, яъне мутобиқ кардани ин қишри аҳолӣ ба бозори меҳнати маҳаллӣ буд. дар доираи ин чорабинӣ курсҳои омӯзишӣ бо назардошти талаботи таҳсилоти фарогир аз рӯи 4 ихтисос – қаннодӣ, замбури асалпарварӣ, гулпарварӣ ва таъмири асбобҳои рӯзгор таҳия ва аз ҷониби муассисаи давлатии Маркази таълимии Калонсолини Тоҷикистон татбиқ карда шуд. ин мавод дар доираи лоиҳаи пешбурди тағйироти иҷтимоӣ ва омӯзиши касбии фарогир
бо мусоидати молии Иттиҳоди Аврупо ва Вазорати Федералии Олмон оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва рушд омода ва нашр шудааст. лоиҳа аз тарафи намояндагии Divivi International дар Тоҷикистон дар шарикӣ бо ташкилотҳои ҷамъиятии Ассотсиатсияи таҳсилоти калонсолони Тоҷикистон ва Созмони занони маъюб иштирок амалӣ мешавад. мундариҷаи маводи мазкур мояи масъулияти муаллиф буда ифодагари нуқтаи назари маблағгузорона мебошад.